Об ва гул. Рӯзе аз рӯзҳо гул бо об во мехӯрад ва дӯстӣ барпо мекунад. Аввал танҳо ошноӣ карданд, зеро якдигарро пурра намедонистанд. Ошноӣ ба дараҷаи ҷиддитар гардид, ки пас аз гузашти ҳафтае гул ёди об мекунад. Ин чунин маъно дорад, ки гул ошиқи об шудааст. Гуле, ки бори аввал ошиқ шудааст, аз шодии зиёд ба гирду атрофаш бӯи тоза ва хуш паҳн мекард. Рӯзе ба об нигариста мегӯяд: «Туро дӯст доштам ва ба ту ошиқ шудам. Аз ин рӯ ман тағйир ёфтам ва ба атроф бӯи зебоямро пахш мекунам». Ҳисси ошиқӣ дар дили гул ангала заданро дучанд мекард. Гул доимо бо об нисбати дӯстдориаш ҳарф мезад ва ҳатто доимо бо овози маҳин ва пур аз умедҳо ба об мегӯяд, ки туро дӯст медорам. Об бошад, дӯстдории самимӣ нишон намедод. Гул дарки он мекунад, ки об ӯро на он қадар дӯст медорад, ва ин ба гул ғаму дард овард. Гул доимо ба худ суол мекунад, ки чаро об маро кам дӯст медорад, магар лоиқаш нестам? Рӯзе гул ба об мегӯяд, ки намедонӣ, магар туро бениҳоят дӯст медорам. Об бошад, танҳо ва танҳо мегӯяд, ки ман ҳам. Ин сухан гулро шод намекард, аммо гул доимо ва аз таҳти дил ба об мегуфт, ки ман туро дӯст медорам. Рӯзҳо мегузашт. Гул аз бӯйфишонӣ мемонад, хазон шудан мегирад. Яке аз рӯзҳо гул тамоми ҳастиашро ҷамъ намуда, бо як умеди тоза назди об омада, бо чашмони пур аз ашк ва бо дили пур аз муҳаббат мегӯяд: «Об, ман туро ҳоло ҳам дӯст медорам ва дӯст хоҳам дошт». Об бошад, бо як муомилаи хунукназарӣ ба гул мегӯяд: «Ман ҳам туро дӯст дорам ва бояд ки 100 маротиба гӯям?» Гул гашта рафт, ба хонаи танҳо будаи худаш меояд ва ба болинаш меафтад, бемор мешавад, хазон. Баъди чанд рӯз об зиёрати гул меояд. Ҳайрон мешавад, ки чаро наменамояд, то кӯмакаш кунам гӯён. Маълум буд, ки гул мемирад. Об болои сари гул навбатдорӣ мекард. Гул бо азоб сарашро аз болишт бардошта, ба об мегӯяд, ки ман туро бениҳоят дӯст медорам ва касе туро ба мисли ман дӯст нахоҳад дошт. Об намедонад, чӣ кор кунад. Зуд назди табибе меравад, табибро меорад, даъват мекунад. Табиб ташхисӣ мекунад ва мегӯяд: «Мутаассифона, аз дастам чизе намеояд, бемор мемирад, илоҷе дар дастам надорам». Об ҳайрон мешавад, ки ин чӣ беморист? «Духтур, табиб, ҳар чӣ бихоҳед, ман мекунам». Духтур мегӯяд, ки на, аз дасти ман чизе намеояд. Пурсон мешавад боз: «Лоақал дардашро бигӯед, чӣ беморӣ аст?» Табиб мегӯяд, ки гул ҳеҷ дарде надорад, ба гул танҳо эътиборе надодаӣ, беоб мондааст ва сабаби маргаш ҳамин асту халос, беоб. Бале, баъди сухани табиб об мефаҳмад, ки танҳо сухани «дӯстат медорам» кифоягӣ намекардааст, аммо ҳаёт ки дер шудааст. Оё надидаем, бисёр ҳастем, ки нисбати ҳамсарон ин гуна муомиларо мекунем? Танҳо даҳонӣ мегӯем, ки дӯстат медорам. Гул ҳамсари шумо ҳаст ва шумо об ҳастед. Дӯстони азиз, шумо низ дер намонед. Танҳо бо сухан не, ҳаракат кунед, ки дӯстдориатонро исбот кунед ва чизеро барояш дареғ мадоред. Ҳоло ҳам вақт доред, дидорбиниро ғанимат шуморед, то гулатон ба мисли гул хазон мешавад. Ҳамсарони худро эҳтиёт кунед, дӯстшон доред. Худоҳофиз. I know I'm waiting, waiting for something, something to happen.